Strepstars Records. Yo, Perfect Pro Linux Mayot qadam khanda Mahola mintizoru Dili ma devori чим буд намегзаш ягон хевирус На ке бади рафтан там наёфтум ма антивирус Дол мегардам ман баи дар даламум То ка даометам аку намедонум Кадом рӯз ман мемирму намешем мо якҷоя Ҳама хе гапи чапа мефаҳми ҳамсоя Имрӯз зод рӯз дора ҳабдада қадам мемона Намераса қасум падаркаи ангада анс Братима я должок бутемасум Беги сумаи дастиш бира тарафи сумака Бахшиши зиёди чи арзон намешава Ҳами қадорум да дастам ти амризо бимон Беги айфон 8 бира бодир нашава Шустраш биги тилинес бо қарноз нашава Алло зодрӯз муборак як бор ту поён фуро Не наметонам гуфтак дига ту пешим наё Накин дига ти ёдиш накин Дига фарёдиш мониш Аку рава ёфтай ӯ бахти хидша Намехоҳа намефораш тира дидан дига Ту ай даст додиву чӣ ганда мени тура Накин дига ти ёдиш накин Дига фарёдиш мониш Аку рава ёфтай ӯ бахти хидша Намехоҳа намефораш тира дидан дига Ту ай даст додиву чӣ ганда мени тура Шав саҳар шидак бихи намозу тахон Парто кайфа бача дыракад намостахон Намерасад тидаичи айрепи хондад Фақат да дилит мемонад захми сесолат Чанд қай фарёд кунӣ овозот ку намераса Агар зинда мурдашай ба ёдшам намераса Бача да ёдуд ҳастай аммо охирон зангиш ба ҳава занг зад Ту беақл зади басташ Ту худат гунагури Linux да ҳама корут Ту коре мекади намефорид шарафторут Накади ту тоқатиш чанд қақоратиш кади Нақабиди дурунда рашкои беманета Наке тоқат мекад чашме пушид ҳамашда Ӯ тура дӯст медошт мефаҳмид ту е бача О фирӯз медонум ма ҳамаи гапора Охир чӣ хе кунам вақте намехоҳам мара Накин дига ти ёдиш накин Дига фарёдиш мониш Аку рава ёфтай ӯ бахти хидша Намехоҳа намефораш тира дидан дига Ту ай даст додиву чӣ ганда мени тура Накин дига ти ёдиш накин Дига фарёдиш мониш Аку рава ёфтай ӯ бахти хидша Намехоҳа намефораш тира дидан дига Ту ай даст додиву чӣ ганда мени тура Накин дига ти ёдиш накин